салом, як хабар. аз хуҷанд ба шаҳрҳои ҷидда, истанбул ва дубай парвози мустақим ба роҳ монда шуд. парвозҳоро ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба роҳ мемонад. аввалин парвоз аз хуҷанд ба дубай рӯзи 4 феврал сурат мегирад ва ҳар ҳафта рӯзҳои якшанбе анҷом дода мешавад. вақти парвоз аз хуҷанд ба дубай соати 20:10 дақиқа ва самти муқобил соати 12:10 дақиқаи шаб. аз 6 феврал парвозҳо аз хуҷанд ба ҷидда ҳафта як маротиба рӯзҳои сешанбе анҷом дода мешаванд. вақти парвоз аз хуҷанд соати 21:15 дақиқа ва аз ҷидда бошад соати 2:30 дақиқаи шаб. аз 7 март бошад парвозҳо аз хуҷанд ба истанбул ҳафта як маротиба рӯзҳои панҷшанбе анҷом дода мешаванд. вақти парвоз аз хуҷанд соати 10 субҳ ва самти муқобил бошад соати 15:15 дақиқа ба вақти маҳаллӣ анҷом дода мешаванд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм канали мо мутолиа кунед.